Рӯҳи поки бобои домло Сурхиён ба мо як нерӯеро бахшид, ки шахсонеро, ки рӯи мубораки мавлавӣ мушарраф гаштааст, ривоят мекарданд, ки ҳамин болои ҳамин санг тӯли як моҳ ё ин ки бештар аз як моҳ дар ҳамин ҷо намози худро ҳамин ҷо мегузорад. Пештар, яъне ки бобои домло Сурхиён дар анамин ҷо истиқомат мекарданд. Зеро ки нафарони пиронсоли ин деҳа нақл мекунанд, ки Салом алайкум, дӯстон, ҳамватанон, инчунин нафарони бурунмарзие, ки берун аз кишвар, яъне ки дар ғарибӣ мебошанд. Хоб, сафари имрӯзаи мо ба деҳаи Лошхарфи ҷамоати деҳоти Ромид. Яъне ки мақсади навор гирифтани имрӯзаи мо албатта ки дигар чӣ мебошад. Хоб, дар навори имрӯзаи худ мо ба мазор ё ин ки мақбараи яке аз шахсон, яке аз олимони маъруфи Ҷумҳурии Тоҷикистон, на танҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, балки берун аз кишвар онро ҳамчун олим, ҳамадон, олими тиб, философ, умуман ҳамадон мешинохтанд. Ин ҳам мавлавӣ Муҳаммадсолеҳ ибни Муҳаммадшариф ибни Муҳаммадраҳим, яъне ки бо тахаллуси ифтихории домлои Сурхиён муаррифӣ гаштааст, мебошад. Дӯстони азиз, айни ҳол мо ҳузур дорем дар яъне ки роҳи асосие, ки ба деҳаи Лошхарф, яъне ки меравад. Аз ин ҷо айни ҳол мо сафари худро шурӯъ мекунем ва аз шумо хоҳиш дорем, ки то охири барнома ҳамроҳи мо бошед. Мо ба шумо аз ҳаёт ва фаъолият, инчунин дар куҷо илм омӯзӣ кардааст мавлавӣ Муҳаммадсолеҳ ба шумо нақл хоҳем кард. Дӯстони азиз, то охири барнома бо мо бошед. Мо ҳангоми сафари худ хушбахтона ба як оилаи мошинсаворе вохӯрдем, ки онҳо ба мо кӯмак карданд. Аз саршавии роҳ, яъне оби лояк, то нисфи роҳ, то дуроҳаи деҳаи Саёду Лошхарф ҷудо мешуда, моро бурданду онҳо баъдан ба кори худ машғул гаштанд. Дӯстони азиз, мо аллакай роҳро қариб ки ним кардаем ва дар роҳ мо бо як чашмаи бениҳоят софу зулол ҳам рӯбарӯ гаштем, ки бениҳоят оби, яъне ки пурлаззату пурмазза дорад. Мо аз чашмаи оби зулолдоштаи нисфи роҳ нӯшиҷон кардему баъдан роҳе, ки мебинед, яъне роҳи болорафтааш, роҳи деҳаи Саёду кони ангишти Саёд мебошад ва роҳе, ки мо роҳсипор гаштем, роҳи поён деҳаи Лошхарфу мақбараи домлои ро пои пиёда идома дода, пастиву баландиҳоро мегузаштем. Ҳарчанд мехостем, ки тезтар ба мақбараи домулло расем, зеро ки бори аввал буд мо сафар карда будем ба ин мавзеъ. Он қиссаҳои бобои домлои Сурхиён ва таърихи қадима доштани деҳаи Лошхарфу Сурхиёни кӯҳан бароямон ғайриоддӣ менамуд ва ҳарчанд зудтар дидани ин ҷойҳоро ба чашми оддии худ дидан мехостем. Хоб, дӯстони азиз, айни ҳол мо расидем ба мақбараи бобои домло Сурхиён. Чӣ хеле ки худи мо шоҳид гаштем, яъне ки дароз будани раҳро ё ин ки тӯлонӣ будани раҳро мо тамоман пайхас накардем, зеро ки рӯҳи шоди, рӯҳи поки бобои домло Сурхиён ба мо як нерӯеро бахшид, ки мо тамоман ягон мушкилиро дар роҳ омадан, яъне ки ҳис накардем. Бародарони азиз, хай, узри бисёр мепурсем ба сабаби оне ки айни ҳол мақбараи бобои домло Сурхиён, яъне ки таъмири нав гирифтаистай. Ба ҳамин хотир, яъне ки мо наметавонем, ки ба пуррагӣ дохилро ба шумо навор карда нишон диҳем. Деҳаи Сурхиён албатта ки таърихи қадима дорад, зеро ки нафарони пиронсоли ин деҳа нақл мекунанд, ки пештар аз ин деҳа тангаҳои металлии гуногуне дарёфт кардаанд, ки дар болои тангаҳо расмҳои гуногуне ишора ёфта буд. Албатта, ин бори дигар водор месозад қадима будани давлати тоҷикон ва қадима будани деҳаи Сурхиёнро. Ва чӣ хеле ки мо шумо шоҳид гаштем ва мебинем, албатта ки номи ин деҳа аз ҳамин лиҳоз гирифта шудааст, ки албатта дар ин ҷо хоки сурх ба чашм мерасад ва тахаллуси бобои домло Сурхиён бошад низ аз ҳамин деҳа гирифта шудааст. Фарзанди хурдии домлои Сурхиён, эшони Абдулқуддус, машҳур бо номи Махсуми Даҳмарда, ривоят карда будааст, ки бобокалонаш Аҳмади Заринкамар аз деҳаи Саричашмаи ноҳияи Шӯрободи вилояти Хатлон ба Ҳисор кӯчида меояд ва дар шаҷарномаи худи Мавлавӣ оварда шудааст, ки бобокалони Мавлавӣ Аҳмади Заринкамар ҳаштумин пушти яке аз муридони Мирсаид Алии Ҳамадонӣ ба Мирсаид Муҳаммади Нурбахш рафта мерасад. Мавлавӣ Муҳаммадсолеҳ соли 1856 дар деҳаи Сурхиёни ҷамоати деҳоти Ромит таваллуд шудааст. Мавлавӣ маълумоти ибтидоиро то синни 10-солагиаш дар назди падар омӯхта ва барои Қуръонро пурра омӯхтану аз худ карданаш дар назди ҳоҷи Муҳаммадшарифи Ромитӣ шогирд истода сабақ меомӯзад. Ҳар рӯзе дар муддати як соат рафта сабақ омӯхта, боз бармегаштааст. Ба ғайр аз рӯзҳои ҷумъа ин корро ҳар рӯз такрор мекардааст. Бародари Мавлавӣ Муллосаид нақл кардааст, ки Мавлавӣ чунон як зеҳни баланде доштааст, ки дар синни 12-13 солагӣ дар деҳаи Ниҳолдара ба кишоварзӣ машғул будааст ва киштро пеш аз ҳама ҷамъоварӣ мекардааст. Аз ҳамин лиҳоз ӯ иброз кардааст, ки ӯ бе ягон асбоб, бе ягон асбобҳои шикорӣ ҳатто капку заргӯшро дошта мегирифтааст ва мардуми деҳа ба ӯ назар мекардиянду мегуфтиянд, ки ин бача беназари Худованд нест. Баъди Қуръонро пурра ҳифз намудан, барои ашъори Ҳофизу Бедил ва дигар адибону бузургони форсу тоҷикро омӯхтан, Мавлавӣ ба деҳаи Такхонаи ноҳияи Файзобод рафта, дар назди домло Назар шогирд меистад ва аз осори ин намояндагон баҳра мебардорад. Домло дар синни ҷавонӣ аз падару модар иҷозат мегирад, ки бояд ба Бухоро барои таҳсили илм равад. Барои оне ки пеш аз оне ки ба Бухоро равад, ба зиёрати Мирсаид Алии Ҳамадонӣ ба шаҳри Кӯлоб меравад ва муддате дар шаҳри Кӯлоб мемонад. Шабе дар хоб мебинад, ки марди нуроние аз ӯ суол мекунад: «Ту ба куҷо равонаӣ?» Муҳаммадсолеҳи ҷавон дар ҷавоб мегӯяд, ки ба Бухоро барои таҳсили илм меравам. Ва он мард дар ҷавоб мегӯяд, ки ту бояд ба Бухоро неу ба Афғонистон равӣ, баъдан ба ватани дуюмам, ки Кашмир. Муҳаммадсолеҳи ҷавон аз хоб бархеста, бори дигар таҳорат мекунаду ба зиёрати Мирсаид Алии Ҳамадонӣ рафта. Ва дар он ҷо сураи Мулкро хатм мекунад. Баъдан ду нафаре, ки ҳамроҳи худ дошт, соли 1874 дарёи Панҷро гузашта, яъне ки ба хоки Афғонистон мегузаранд. Писари хурдии Мавлавӣ, Эшони Абдулқуддус, ривоят кардааст, ки ман худам аз даҳони падарам шунидам, ки ӯ дар Афғонистон то синни 27-солагӣ меистад. Ғайр аз ин, дар ин муддат дар Қандаҳору Эрон ҳам будааст. Баъдан бо иҷозати устодон соли 1880 роҳи Мумбайро пеш мегирад ва тӯли 7 сол то соли 1887 дар Мумбай мемонад. Илмҳои дунявиро ба монанди риёзиёт, тиб, фалсафа, илоҳиёт, ҷуғрофия, нуҷум, таърих, кимиё ва ғайраҳоро ба пуррагӣ аз худ мекунад. Дар Ҳиндустон таҳсили илмро мегирад ва баъдан дар Покистон, ки ҳамагӣ 40 сол дар мамлакатҳои хориҷа мемонад. Аз сабаби оне ки ҳазрати Мавлавӣ, яъне ки забони арабӣ ва ҳиндиро ки нағз медонист, хазинаи тибби оламшумури Мумбайро, яъне ки пурра аз худ карда ва яке аз олимони машҳури соҳаи тиб ҳам мегардад. Охири солҳои 1888 амири Афғонистон, яъне ки Абдураҳмонхон, мактуби устодашро, яъне ки Мирсаид Абдулро гирифта мутолиа мекунад ва Мавлавӣ Муҳаммадсолеҳро ҳамроҳи ду нафар наздиконаш ба Афғонистон қабул мекунанд, ки ана ҳамон замон маҳз касалии вабо дар Афғонистон сар зада буд, ки яке аз ворисони наздики салтанат, писари Абдураҳмонхон, яъне ки Ҳабибуллохон, гирифтори ин беморӣ буд. Мавлавӣ писари шоҳ Абдураҳмонхонро, яъне Ҳабибуллохонро гирифта табобат мекунад ва ҳамин тавр аз соли 1888 то соли 1900 дар дарбори амир мемонад ва дар мадрасаҳои бузурги шаҳри Кобул таълими илм мегирад. Маҳз аз ҳамин Афғонистон ба зиёрати хонаи Худо Макка ва ба оромгоҳи ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам меравад. Хизмати Мавлавӣ ба амири Афғонистон маъқул шуда буд ва ӯ тасмим гирифт, ки Мавлавиро хонадор бикунад. Хоб, ривоят аст, ки боре Мавлавӣ сафари худро аз Ҳиндустон ба Англия шурӯъ мекунад, ки дар он сафараш дар яке аз конфронсҳои бузурги дунёвӣ байни тамоми уламаҳои дунё буд, ки дар он ҷо дар Англия иштирок карда ва амри маъруфи мункару накарро мекунад, ки баъди он амри маъруф 12 000 англис ба дини ислом, яъне ки эътиқод оварда, яъне ки эмон мебиёранд. Ба ҳамин хотир ӯро як олими шинохтаву барҷаста муаррифӣ кардаанд, ки дар лавҳ дар Ҳиндустон номи ӯро ҳамчун мударриси бузурги Ҳиндустон гуфта, бо ҳарфҳои зарин наққошӣ кардаанд. Хоб, акаҷон, ами деҳаи қадимаи Сурхиён куҷо асту ва тарзи чӣ гуна кӯчидани ҳамин деҳаро як ба мо мефаҳмондед, акаҷон? Вале дар ҳақиқат деҳаи пештара ҳамин ҷо буд, ҳамин теппаҳое ки шумо мебинед. Ҳамин ҷо буд ва дар асл ҳамин теппае ки шумо мебинед, баробарди ҳамун кӯҳҳои баландай, баробарди ҳамун ҷо буд. Ва вақте ки домлои Сурхиён ба илми дунёии худ ки медонист, мефаҳмид, дар асл ҷуғрофияро ки хондагӣ буд, ва мардума эълон кард чанд рӯз пеш, ба гуфте чанд ҳафта пеш мардума фарёд кард, маҷлис кард, ҳама касоне ки дар ҳамин ҷо зиндагӣ мекарданд фарёд кард, маҷлис кард, ки агар шумо хоҳед ки зиндаву саломат бимонед, метавонед тарки хонаҳои худ кунед, чунки ба илми дунёии худ медонист, ки мисол бояд ин замин кӯчида шавад. Ва мега, баъзе мардумо, мега, ӯ қадар бовараш накарданд ва гуфтанд, ки ака, то имрӯз накӯчид, чӯ нав мекӯча, мақсад замин. Баъд домулои Сурхиён ба илми дунёии худ фаҳмон, ки Замин регзамин аст ва таги ин замине, ки шумо мебинед, тагаш санг аст. Шумо ба сабабе ки заминҳои худро деҳқонӣ мекунед, об мемонеду дигар дигар, и рег аз санг бояд ҷудо шавад. Ба ҳамин сабаб бояд замин равад, замин кӯчад, яъне. Ва мега, мардум, як қисми мардум ба тарафи Сурхиён, ана тарафи Тудаи Наск, мега, ӯ тараф кӯчидан, як қисми дигараш хай, мега, ҳар тарафи тепара, мақсад, барои худшон ҷо гирифтан, ҷо кардан. Ва Махсуми домулои Сурхиён худаш дар ин инҷа ҷо кард худша. Ва шабе аз шабҳо, аз байн як ҳафта гузашт ё камтар, шабе аз шабҳо ҳамин замин ба амри Худо кӯчид то ҳамун дарёе, ки мебинед, то ҳамунҷа рафт, то ҳамун лави дарё. Ба як кӯчидан ҳамин хел кӯчид, ҳама ба ҳамун дарё баробар шуд, қариб пеши дарёро ҳатто, мега, манъ кард. Вақте ки замин мекӯча, ана аз сабаби намии замин, ки ҳама тар, ҳама лой, мақсад, ба лои мубаддал гаштагӣ буд, ана бобии бузургвор, яъне домлои Сурхиён, дар ҳамин болои ҳамин санг тӯли як моҳ ё ин ки бештар аз як моҳ дар ҳамин ҷо намози худро ҳамин ҷо мегузорад. Соли 1920 дар Бухоро ҷангу низоъ сар зада, сафи ятимону бепарасторон зиёд шуд. 20 сентябри соли 1920 амири Бухоро Амир Олимхон таҳти аморати Бухороро ба ҳоли худ гузошта, рӯ ба фирор овард. Ҷанги шаҳрвандӣ сар зада, мардуми бечораро ису калтакдорони сурх ва ису босмачиён дутарафа ғорат мекарданд. Мардум аз гуруснагӣ худро ба дарё мепартофт ва ба ҳар роҳе ки набошад худро нобуд месохтанд. Ба ҳамин хотир сафи бекорону камбағалону ятимон хело ҳам зиёд гашт. Шахсонеро, ки рӯи мубораки мавлавӣ мушарраф гаштааст, ривоят мекарданд, ки мавлавӣ бисёр ҳам як шахси саховатпеша, бисёр ҳам як шахси ҳотамтабиат будааст, ки доим таъкид мекардааст, ки хоб, сари ятимонро сила кунед ва ҳаққи ятимонро нахӯред. Ва худи ӯ ҳамеша дар хонааш ятимону бепарасторонро ҷамъоварӣ карда, онҳоро тарбия кардаву парасторӣ мекардааст. Мавлавӣ як хислати хубе доштааст, ки барои оби таҳорат гирифтан касеро озор намедодааст. Ва ӯ мегуфтааст, ки барои ибодати Ҳақтаоло намехоҳам касеро озор бидиҳам. Ва хӯроке, ки барои ӯ меоварданд, қисми камеашро худаш ва қисми зиёди он хӯрокро гирифта ба барҷомондагону ятимон медодааст, ки ин яке аз хислатҳои хуби ҳазрати Иброҳими Халилуллоҳ мебошад. Хоб, дӯстони азиз, хеле ки мо шумо мебинем, ин ҳамин мавзеъро, ин ҳамин минтақаро пештар, яъне ки бобои домло Сурхиён дар анамин ҷо истиқомат мекарданд, мавзеи зисташон буд ва дар ҳамин ҷо ҷон ба ҳақ месупоранду аз ин ҷо, яъне ки ба мақбарае, ки ҳозир мо рафта дидем, яъне ки ба он ҷо бурда ба хок месупорандаш. Анами минтақа, анами мавзее, ки мебинем, аз анамо баландӣ, яъне ки кӯчида ба ҳамин поён мебиёд. Вақте ки мебиёд, ҳамин сарбанди обро, яъне ки ба ӯ тепа, яъне ки бармехӯраду сарбанди обро маҳкам мекунад. Деҳаи Сурхиёни қадимае, ки буд, дар зери анами замин мондааст айни ҳол. Баъдан бо мурури замон як қисми мардум, ки вай тарафи тепа рафт, як қисми дигар, ки вай тараф рафт, омада боз ҳамин заминро аз нав бунёд, яъне ки аз нав деҳа мекунанд. Баъдан мадрасаву дигар хонаҳои иқоматӣ бо дар ин ҷо пайдо шуда, боз деҳа, яъне ки ба мисли пештара барқарор мегардад. 40 сол муддати Таҳсили илм эшон мехоҳад ба ватан баргарда ва дар ин вақт, вақте ки бармегарда, мақсад, ҳама худшо муаррифӣ мекунад, ки ман фалонӣ, фалонӣ, писари фалонӣ, мақсад, ин қадар таҳсили илм доштам дар дигар шаҳрҳо, ҳама хел кас мешавам. Зуд, мега, мардум ҳама мешиносанашо, ҳама хай ба ана зиёратш мераванд. Бале, ба зиёрат мераванд. Ба мега, дар ин вақт муаррифӣ мекунад, ки мақсад, ман ҳама хел шахсам. Ин касе ай байн мешиносаша. Мега, ман мешиносам, ки шумо ай кадом авлод ҳастед ва кӣ ҳастед шумо. Ман таърихи шуморо ҳатто фаҳмидагиам. Баъд мега, агар будони авлоди мора, метавонӣ гуфта, ки дар авлоди мо оё падари ма ё ки модари ма касе ҳаст ё бародари ма? Мега, мутаассифона, падари шумо ай ғами шумо, мега, риҳлат кард, яъне аз дунё гузашт, ва модари шумо аз ғами шумо, мега, ҳатто чашмош нобино шудагиаст. Мега, дар и вақте ки сухана шунавид, мега, бисёр эшон ғамгин шуд, домуллои Сурхиён, яъне бисёр, мега, ғамгин шуд ва, мега, гуфт, ки ман аз шумо хоҳиш мекунам, ки то вақте ки ман худам модарам ба дасти худам зиёрат накардам, ҳеҷ ка ай ҳоли ман хабардораш накунад, ки ман омадагиам, то ин ки 40-сола хондагии ман, 40-сола ибодати ман ҳама барбод нашавад. Баъд, мега, хулоси калон, ки, мега, омад модарша. Мега, вақте ки хост биёяд зиёрат кунад, модарша дар ҳоли ибодат, мега, дарёфт. Яъне ки вақте хона дуромад, мега, модараш ибодат кардистай, мега, дар болои ҷои намоз намоз хондистай. Мега, интизор шуд, модараш намозша хонд шуд, ана дуоша кард. Мега, баъд, мега, модарша зуд рафт ҳам ҷои шиштагии модарашро, модарша, мега, оғӯш карда гуфт, ки модарҷон, гуфт, ман писари ту домулло Солеҳ, ман ай ватан ина баргаштам муддати 40 сол. Баъд аз 40 сол ман аз сафари илм, ки рафта будам, карда будам, ина ман баргаштам. Мега, вақте ин сухана модараш шунавид, мега, аз шодӣ, ки ин калимае, ки мақсад, фарзандам баргашта, гуфта, фарзанде ки ман дига интизори омаданаша надоштам, мега, аз шодӣ, мега, ҳатто беёд шуд. Мега, хай, мега, дубора ҳушёр кардан, бедораш кардан. Мега, дубора бо фаҳмиду бо, мега, сухан овозҳои домулло Солеҳро мешунавид. Мега, дастша дар рӯи фарзандаш, мега, мешакиду бо ҳамин беёд мешуд. Баъд хулоса, мега, дар ҳамун болои ҷойнамоз гуфт: модарҷон, гуфт, иҷа на танҳо мо ҳузур дорем, балки иҷа ҳатто мо малоикаҳоеро мебинем, ки дар иҷа ҳузур дорад. Ҳатто барои дидори, барои зиёрати мо иҷа малоикаҳоам ҳастанд, ки мақсад, дар инҷа иштирок кардиста, мақсад, дар инҷа ҳузур доранд. Дар шоҳидии ҳамин малоикаҳо, шояд ба хотире ки малоика пок аст, зуд омин гуфтани вай, дуои вай қабул мешавад, гуфта. Гуфт, дар ҳозирӣ, дар шоҳидии ҳамиё дар ҳаққи ман дуо кун. Мега, ва дар ҳамонҷо дар ҳаққаш модараш дуо кард, дуои хайр дар ҳаққаш кард. Беҳтарин, акаҷон. Хоб, як саволи дигар ин ки бобои домло Сурхиён чанд сол умр дидаанд? Бобои домлои Сурхиён 82 сол умр дид. Яъне дар ҳамин 82 сол 40 соли умри ин дар илмомӯзӣ гузашт. Берун аз ватан, дур аз ватан. Албатта, дуруст аст, ки бобои домло Сурхиён, яъне ки 40 сол дар илмомӯзӣ буд дар давлатҳои Афғонистон, Покистон, Ҳиндустон ва ҳатто баъзан давлатҳои Аврупо. Дар ёдномаи Мавлавӣ қайд гаштааст, ки ватани дуюми Мавлавӣ ҳатто давлати Ҳиндустон, шаҳри Кашмир, яъне ки мебошад. Ба ҳамин хотир бори дигар ташаккури зиёд, акаҷон, барои посухҳои зебоятон. Бояд хотиррасон намуд, ки Мавлавӣ се издивоҷ намуда буд, ки аз се зан соҳиби шаш писару чор духтар гашта буд. Ҳамаи он қиссаҳои ҷолибу ривоятҳои пурмазмун ба тариқи пуррааш дар китоби «Офтоби паси абрҳо», ки муаллифи он китоб набераи мавлавии Муҳаммадсолеҳ Муҳаммадрасул Иброҳимзода мебошад, оварда шудааст. Аз осори Мавлавӣ китобе бо номи «Ҷузъӣ» оид ба илмҳои гуногун, аҷоиботу ғароиботи дунё баҳс мекунад ва порчаҳои алоҳидаи маснавиҳои ирфонӣ ва китобчаи дастнавис оид ба илми тиб боқӣ мондаасту халос. Ҳодисаҳои солҳои 1929 ва 1930. Аз таърих гувоҳӣ медиҳад, ки ҷанги беамон бар зидди фарҳанги исломӣ эълон шуда буд. Бисёре аз осори Мавлавӣ, ки ба тариқи дастнавис буд, дар зери сангу хок, ғору чоҳ нест шудааст, ки то ин замон ба мо омада нарасидааст, зеро ки дар он давра на чопхона буду, на китобхона. То имрӯз порчаҳои илмию бадеиро аз деҳаи Лошхарфу Сурхиёни кӯҳан ёфтан мумкин аст, зеро нақл карданд пирони ин деҳаи Лошхарф, ки дар чоҳи Муллоёри деҳаи Лошхарф зиёда аз 4000 китобҳо пинҳон карда шуда буд. Дар натиҷа об дохили чоҳ гашта, ҳамаи китобҳои нодир аз байн мераванд, ки дар миёни онҳо қисми зиёди китобҳои дастнависи Мавлавӣ дида мешуд. Дӯстони азиз, ин буд барномаи Дурдонаҳои Ромит дар бораи яке аз шахсиятҳои бузурги миллати тоҷик дар охири асри 19 ва аввали асри 20, яъне ки Мавлавӣ Муҳаммадсолеҳ бо тахаллуси ифтихорӣ Домлои Сурхиён муаррифӣ гашта буд, дар бар мегирифт. Ба ҳамин хотир барномаи Дурдонаҳои Ромитро мо дар ин ҷо хотима мебахшему аз ҳар яки шумо, тамошобинони азиз, хоҳиш дорем, ки ба шабакаи мо обуна шаведу тугмачаи лайкро зер намоед. То барномаҳои дигар шоду сарбаланд бошед. Хай, дӯстон.